дар саҳни бинои маҷмӯаи офтобаги ноҳияи вахш даҳон номгӯи дастовардҳои ҳунарию эҷодӣ ихтироъкориҳои кормандони соҳаи маорифи ноҳия ба намоиш гузошта шуда, роҳбарияти ноҳия намояндагии раёсати маорифи вилоят аз ин дастовардҳо боздид намуданд. Сипас дар толори муосиру барҳавои маҷмӯаи офтобак машварати августии кормандони соҳаи маориф бо баррасии як қатор масоили умда ва ҳалталаби соҳа натиҷагирӣ аз фаъолияти маорифчиён дар давраи солҳои хониши 2020-2021 вазифагузориҳо ба соли нави хониш баргузор шуд. Дар кори машварат роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, мудирони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, кормандон ва собиқадорони соҳа даъватӣ буданд. Нахуст мудири шуъбаи маорифи ноҳия оид ба фаъолияти омӯзгорон дар давоми соли хониши сипаришуда андешаронӣ намуд. Гуфта шуд, ки аҳли маорифи ноҳия соли хониши 2020-2021-ро бо натиҷаҳои хуби меҳнатӣ, ширкати фаъолонаи хонандагон дар озмунҳои фаннӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ ҷамъбаст намуда, дар ин давра тавонистанд шароити таълимиро бо бунёд намудани синфхонаҳои иловагӣ беҳтар ва сифати таълимро баланд бардоранд. Гуфта шуд, ки сол то сол шумораи иштирокчиёни озмунҳои фаннӣ ва гирандагони стипендияҳо афзуда, илова ба ин дар натиҷаи дастгириҳои рӯзафзуни роҳбарияти ҳукумати кишвар сафи хатмкунандагоне, ки тариқи квотаи президентӣ ва бо дониши худ тариқи супурдани имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ ба муассисаҳои олӣ шомил мешаванд, рӯ ба афзоиш аст. Оид ба таъмини рушди соҳа, баланд бардоштани сифатнокии таълим, тайёр намудани хонандагон ба озмунҳои сатҳи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, дастгирии омӯзгорони ҷавон, пуррагардонии сафи омӯзгорон аз ҳисоби мутахассисони соҳа суханронӣ намуда, аз аҳли толор даъват намуд, ки тамоми нерӯи худро ба таълиму тарбияи насли баркамоли миллат сарф намоянд. Дар идомаи машварати августии кормандони соҳаи маорифи ноҳия ҳамчунин раиси ноҳияи вахш баромад намуда, аз аҳли толор ҷиҳати фаъолияти пурсамари педагогӣ изҳори сибос намуда, даъват ба амал овард, ки бештар ба ҷиҳозонидани синфхонаҳо ба асбобу ашё ва таҷҳизотҳои муосир, ҷалби бештари хонандагон ба илму донишандозӣ, ба хусус омӯхтани забонҳои хориҷӣ ва технологияи муосир диққат диҳанд. Сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти ҳукумати мамлакатро сармашқи кори ҳаррӯзаи худ намуда, дар тарбияи насли бо донишҳои муосир, мусаллаҳ, худогоҳу ватандӯст, созандаву бунёдкор ҳиссагузор бошанд. Дар интиҳо 5 нафар омӯзгорони ноҳия, ки ба синни нафақа расидаанд, дар вазъияти хотирмон ба нафақа гуселонида шуданд. Ҳамчунин фаъолони соҳаи маориф бо сипосномаву ифтихорномаҳо қадршиносӣ шуда, дар ин радиф Гуландом Зоирова, хонандаи муассисаи таълимии рақами 10 ноҳия, ки муассисаи таълимиро бо шаҳодатномаи аъло хатм намуда, гирандаи стипендияи президентӣ аст, бо тӯҳфаи пулӣ сарфароз гардонида шуд. мо ҷавонони саодатманди тоҷик, зодагони даврони соҳибистиқлолии кишвари маҳбубамон, аз самимияту муҳаббати беандозаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳравар буда, пайравиашро баҳри бунёдкорӣ ва созандагӣ пайгирона дастгирӣ менамояем. масъулияти ватану ватандорӣ аз ҳар яки мо хизмати софдилона, садоқати фарзандӣ ва заҳмати бунёдкоронаро тақозо менамояд, то ин ки мо дар оромиву ободии кишвари маҳбубамон саҳми арзанда гузорем. ман шахсан аз номи худам ва аз номи кулли ҷавонону наврасони ноҳияи вахш миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш мерасонам, зеро бо дастгирии онҳо ман ба ин дастовардҳо ноил гаштам ва худро аз хушбахттарин ҷавондухтарон меҳисобам, ки дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаро бо аттестати аъло ва медали тилло хатм намудам. дар ин рӯз ҳамчун рамзи эҳтиром ба меҳнати собиқа чанде аз собиқадорони соҳа аз тарафи Кумитаи Иттифоқи касабаи кормандони маориф мавриди дастгирӣ қарор ёфтанд. Маъруфи Назри, Абдуғаффори Саттор, Намузалергаш барои барномаи иттилоъотии ахбор аз ноҳияи Вахш.